салом азизон, шалои гулхоҷа ҳастам дар рӯбарӯи шумо ва имрӯз 1 март аст, соат ба вақти Прага расода ва имрӯз баҳор фаро расид ва қабл аз ҳамаи шуморо бо фаросии баҳор табрик мекунем ва умедворем ки ин шурӯи зиндагии нав ва хушиҳо барои шумо мешавад. Албатта хушбинии мо бесабаб нест, чунки барои Тоҷикистон имрӯз баҳори имсола бо боз шудани чандин гузаргоҳ бо Узбекистон шурӯъ шуд. Аллакай шумора ин гузаргоҳҳо ба 10 адад расид ва бархе аз манотиқ дар ин ҷо сокинон метавонанд ба назди ҳамдигар ба Узбекистон, узбекистониҳо ба Тоҷикистон ба муддати 5 рӯз бидуни раводид меҳмони ҳамдигар шаванд. Ва кӣ ва барои чӣ мехост ки ҷияни Саид Абдуллоҳи Нуриро бо овехтани парчами сиёҳи Дииш дар бомаш бадном кунад? албатта ин суолест ки мо дар барномаи имрӯзи хабари радиои зодӣ барои шумо посух мегӯем. Танҳо барои шумо ёдовар мешавем ки 15 феврал дар ҳудуди ноҳияи Вахш якбора 5 парчами сиёҳи давлати исломиро пайдо карданд. Мақомоти интизомӣ як нафар ё муаззин ва иштирокчии ҷанги Афғонистонро дастгир карданд ва ӯро ба салафигарӣ муттаҳам мекунанд. Оё воқеан нафаре ки дар замони шӯравӣ дар артиш ба муқобили муҷоҳидони афғон ҷангидааст метавонист ки якбора мафкураш ба қабли 180 дараҷа тоб бихӯрад ва ӯ ба салафӣ гарояд ва ё аз салафиҳо пуштибонӣ кунад? Албатта ин яке аз мавзӯи дигарест ки мо онро ба баҳс мекашем. Ва дар тирамоҳи гузашта Тоҷикистон барои сохтмони нирӯгоҳи Роғун 500 миллион доллар қарз гирифт, вале Бонки Осиёи рушд мегӯяд ки Тоҷикистон бояд мувофиқи курпа пояшро дароз кунад. Гузашта аз ин ва нуқтаи ҷолибтари дигар ин аст ки ин муассиса мегӯяд ки аз ин ба баъд кишварҳо барои Тоҷикистон набояд қарз бидиҳанд, балки бояд барои ин кишвар хайр бикунанд. Ин масъалаи дигаре аст ки дар барномаи имрӯз мо матраҳ мекунем. Боз чанд хабаргузориши муҳим дигар ҳаст. Аз ҷумла имрӯз Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия бо паёми солонааш баромад мекунад ва ин албатта барои тоҷикон ва беш аз 1 миллион нафар муҳоҷирони тоҷике ки дар Русия қарор доранд албатта аз аҳамият дур нест ва мо мухтасари ин баромадро барои шумо дар ҷараёни барнома ҳамагӣ баъд аз 3 соати дигар тақдим мекунем. Албатта хабаргузоришҳои зиёд дорем чун ҳамеша ва умедворем чун маъмул моро дар барнома ҳамроҳӣ хоҳед кард. Озоди видео канали махсуси мо дар YouTube аст ки пахши мустақими барномаи мо онҷо барнома пешниҳоди шумо мешавад. мо шуморо мунтазир ҳастем.